Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин дар ягон ҷо нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. Инак, чанд дақиқа пеш турнири UFC 270 ба анҷом расид, ки дар он ду муҳорибаи унвонӣ баргузор гардид. Муҳорибаи унвонӣ дар вазни 57 кг, сеюм муҳориба байни чемпион Брендон Морено ва довталаб Дэвисон Фигередо. ин муҳориба тамоми 5 раунд идома дод ва дар натиҷа Фигередо бо қарори дуваро ғалаба ба даст оварда боз чемпиони UFC дар вазни 57 кг шуд. Барои чӣ боз? Барои оне ки ӯ чемпион буд ва маҳз дар муҳориба зидди Морено камарбанди худро аз даст дода буд, аммо акнун ӯ камарбанди худро баргардонд. муҳорибаи асосии турнир боша ин муҳориба дар вазни вазнин байни чемпиони доимӣ Фрэнсис Нгану ва чемпиони муваққатӣ Сирил Ган баргузор гардид. ин муҳориба низ 5 раунд идома дод ва бо қарори доваро ба фоидаи Нгану ба анҷом расид. ҳамин гуна Фрэнсис Нгану аввалин маротиба камарбанди худро ҳимоя кард. аз Сирил Ган боша аввалин маротиба дар карьераи профессионалии худ шикаст хӯрд. то ин муҳориба рекорди Сирил Ган 10-0 буд, акнун рекорди ӯ 10-1 шуд. ва дӯстон, баъди муҳориба як кори ғайриоддӣ рух дод. дар чунин турнирҳои калон камарбандро ба миёни чемпион президенти UFC Дана Вайт мепӯшонад, аммо камарбандро ба миёни Фрэнсис Нгану Мик Мейнар пӯшонд. барои чӣ ҳозир шумо мепурсед? ва ҷавоб чунин аст, ки Нгану пеш аз ин муҳориба гуфта буд ки дигар барои 500-600 ҳазор доллар ҷангидан намехоҳад ва ӯ ба бокс рафтан мехоҳад. аз рӯи шартнома бо UFC ин охирон муҳорибаи Нгану буд. Дана Вайт мехост ки шартномаи нав бо Нгану банда, аммо Нгану ин пешниҳоди Вайтро рад карда буд ва шояд ки барои ҳамин камарбандро Дана Вайт ба Нгану напӯшонд. масалан, пеш аз муҳорибаи Сирил Ган ва Фрэнсис Нгану Дэвисон Фигередо ғалаба ба даст овард ва Дана Вайт камарбандро ба ӯ супорид, аммо ба Фрэнсис Нгану наспорид. баъди муҳориба оиди ин чиз ба Фрэнсис Нгану савол доданд ва пурсиданд ки ту ин чизро хостӣ ё ин ки ин қарори Дана Вайт буд, ва Нгану чунин ҷавоб дод: шумо бояд ин чизро аз худи ӯ пурсен. ман ягон чизро намедонам. ман ба ин кор ягон алоқамандӣ надорам. фикр мекунам ки ин қарори ӯ буд, гуфтааст Фрэнсис. ҳамчунин дӯстон, пулҳои коркардаи онҳо маълум шуд ва ҳозир мо пешкаши шумо мекунем. пулҳои коркардаи Фрэнсис Нгану $642 000, $600,000 барои муҳориба ва $42,000 дигар барои ҳафтаи муҳорибаҳо. а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Сирил Ган боша $532,000, $500,000 барои муҳориба ва $32,000 дигар барои ҳафтаи муҳорибаҳо. пулҳои коркардаи Дэвисон Фигередо $232,000, $150,000 барои муҳориба, $50,000 бонус барои беҳтарин муҳорибаи шом ва $32,000 барои ҳафтаи муҳорибаҳо. а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Брендон Морено боша $292,000, $200,000 барои муҳориба, $50,000 бонус барои беҳтарин муҳорибаи шом ва $40,000 дигар барои ҳафтаи муҳорибаҳо. дӯстон, чӣ хеле ки ҳамамон медонем чемпиони пешинаи UFC дар вазни ним вазнин Ҷон Ҷонс ба вазни вазнин нияти баромадан дорад ва ӯ ин муҳорибаро интизор буд, чунки пеш аз ин муҳориба Ҷонс гуфт ки бо ғолиби ин муҳориба вохӯрдан мехоҳад, аммо баъди муҳориба фикрҳои худро дигар кард. ӯ дар Твиттер ин муҳорибаро чунин баҳо дод: агар ин муҳорибаҳои баландии вазни вазнин боша, пас ман дар ҳаяҷонам. ин маънои онро дорад ки ҳоло бисёр рекордҳое ҳаст ки бояд онҳоро гузашт. пеш аз ин муҳориба одамон аз ин ҷанговари нав дар ҳайрат буданд. ханда дигар ягон чиз не. билохира ман ҳар дуи онҳоро навиштааст Ҷонс. ва дӯстон, ҷанговари нав гуфта Ҷон Ҷонс Сирил Ганро дар назар дошт. дӯстон, шумо муҳорибаи Ҷон Ҷонс ва Фрэнсис Нгаnuро дидан мехостен ё не? метонед фикротонро нависен. муҳорибаҳои пурраро дар телеграм канали Паҳлавон тамошо карда метонед. ссилкаи телеграм дар описани видео. дар навори навбатӣ вомехӯрем. то боздид хонаободу сарбаланд бошед.